ученые, деятели культуры, общественные деятели. Разрешите представить вам как раз-таки некоторых из них. маркази лев гумилёв як бунгоҳи пажуҳишии дар Русия бо таъсиси як экспедитсияи хоса ният дорад расму оин ва бовару одатҳои мардумии Бадахшони Тоҷикистонро биомӯзад. Маркази Лев Гумилёв асосан ба омӯзиши тарихи одатҳо ва этнопсихологияи халқҳои сокини минтақаи Авроосиё ва тарғиби фарҳангу суннатҳои ин халқҳо машғул аст. Я, конечно, впервые еду на Памир и... ман бори аввал ба Помир меравам, аммо 20 сол мешавад таърихи Помирро таҳқиқ мекунам. дар бораи ин минтақа ман аз бойгониҳои вазорати корҳои хориҷаи империяи Русия ва вазорати мудофиа зиёд хондам. натиҷаи тадқиқоти ман ин шуд ки китобе нашр карда бо номи мубориза барои ҳимолой. ضمناً маркази Лев Гумилёв имрӯз харитаи маконҳои муқаддаси Тоҷикистонро дар як мизигирди байналмилалӣ дар осорхонаи миллӣ дар шаҳри Душанбе муаррифӣ кард. дар ин харита маконҳои муқаддаси Тоҷикистон гирдоварӣ шудаанд. дар ҳоли ҳозир ба ин харита қалъаи Ҳисор, қалъаи Ҳулбук, дараи Ширкент бо нақши пои динозаврҳояш ва ҳамчунин дараи Яғнобу Искандаркул ва маконҳои муқаддасу дидании Бадахшон шомил шудаанд. связанным с 20-ми годами событиями. минтақаи Помир дар ҳаводиси солҳои аввали асри гузашта хеле муҳим буд, чунки маъз аз Помир тариқи мавзеи Лангар пайроҳаи махфии коммунистҳо ба Ҳиндустон мерафт. пас аз чандин соли пажуҳишҳо ҳамакнун мо мехоҳем маъз аз ҳамин пайроҳа убур кунем. Интернационал, и вот практически по этой тропе мы и проедем. маркази Лев Гумилёв аз сӯи як гурӯҳи донишмандони пайрави ақидаҳои ӯ таъсис ёфта дар ҳоли ҳозир дар Москав, Санкт-Петербург ва дар Озарбойҷону Тоҷикистон ва Афғонистон намояндагӣ дорад.